салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷорабек. дар имрӯза видео ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел ай тикток сум кор кунем. пеш аз сар кардани видео бародаро як эълон дорам ки агар ба шумо авиабилетҳои арзон лозим бошад, ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, ҳатман ба шумо авиабилетҳои арзон ёфта хоҳем дод. бародаро, барои ай тикток сум кор кардан шумо да подписчик, лайк ягон сайти популярни дар кор нест. бед подписчик ба сайти навам шумо метонен ай тикток сум кор кунен. бо ин роҳ шумо суми калон кор намекунен, албатта не ки метонен дар як рӯз дар мобайни 1-2 соат ай $10 то $50-60 кор кунен. хоб, барое медароем тиктоки худамон. профилда медроем ва дар боло се хатча ҳастай. ҳамура интихоб карда настройки и конфиденциалност интихоб мекунен. дар инҷа бошад конфиденциалност интихоб мекунен ва камтар поёнтар мебиен. панравишсе видео ҳастай. ҳамира бинен толка я истодагай. бояд ҳамира шумо дар висе монен, бояд инами виседа истад ва сайти шумо закрити набошад. хулоса профилтон ҳуй бошад. баъде ки ҳамаша туғри карден, меброен обратно ва дар инҷа через Google Chrome медроен. бародаро, ман ссилкаи ҳамин сайта дар таги видео ё дар ҷои комментария мемонам. дар ин сайт барои лайк мондан, подписатсия кардан шумо да монета метиҳад ва шумо метонед ҳамин монетаро ба пул иваз карда дар кошелёкатон гирен. вақте ки шумо ба сайт дохил шуден, се нуқта интихоб карда инҷа добавид аккаунт мекунен ва инҷа аккаунти тиктоки худтона ссилкаша мемонен. найти аккаунт мекунен. вақте аккаунти шуморо ёфт, дая мекунен, тамом, аккаунти шумо автоматически добавид мешавад. баъд инҷа меброену заработат интихоб мекунен ва дар инҷа шумо да задание метиҳанд. чӣ хеле ки ҳозир мебинен, подписатсия кун гуфтагай, барои подписатсия кардан 0.41 монет мода метиҳад. виполнит мекунем. ба тиктоки худамон дуромада бояд подписатсия кунем. ман инҷа ҳозир отдельно сайт кушодагиам. хоб, подписатсия мекунем ва обратно сайт медроем. проверит интихоб мекунем ва чӣ хеле ки мебинен монети мо зиёд шуд. бо далше ҳамихе кор карда рафтан мегирем. ва ҳамихе шумо бародаро сум кор мекунен. инҷа да ҳамихе монетотон зиёд шуда рафтан мегирад. дар як рӯз агар 1 соат шумо задания иҷро кунед, то 200-300 монета кор мекунед ва метонед бемалол дар Kiwi кошелёк ё Яндекс денги пултона гиред. барои сума гирифтан се нуқта интихоб мекунем ва инҷа вивод средства интихоб мекунем. метонед дар вебмани Kiwi кошелёк, Яндекс денги кадомеш маъқул бошад, пултона мегиред. мисол ман мегирам дар Kiwi кошелёк. дар инҷа номери Kiwi кошелёктона менависен ва дар инҷа бошад чанд монет мегирад. мисол ҳамура менависен. вивод средства мекунен, тамом, суми шумо дар Kiwi кошелёктон мегузарад. ва ногуфта намонад ки дар инҷа минимални вивод 50 монета ва ҳар як монети шумо 1 рублда баробар ай. мисол 100 монет вивод карден, 100 рубл дар Kiwi кошелёктон мегузарад.